Расман муҳориба дар вазни ним сабук байни Эдсон Барбоза ва Элия Топурия рӯзи 29 октябр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. моро бо лайк ва комментария дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 килограмм барои камарбанди ташкилоти Ring of Combat байни варзигари тоҷик Суҳроб Айдарбеков ва Филипп Каракап рӯзи 9 сентябр дар турнири Ring of Combat 77. ҳамчунин дар ин турнир боз як варзигари тоҷики дигар Некрӯз Мирхоҷаев низ баромад мекунад ва Некрӯз низ барои камарбанди ин ташкилот дар вазни сабук меҷангад. рақиби ӯ бошад Серхио Дебаре мешавад. Ring of Combat ду муҳорибаи унвонӣ ва дар ҳар дуи ин муҳорибаҳои унвонӣ ду варзигари тоҷик баромад мекунанд. мо ба Некрӯз ва Суҳроб омодагии хуби беосеб ва албатта ки ғалабаҳои дурахшон орзумандем. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 277 баргузор гардид. биён тамошо мекунем. хотиррасон мекунем ки турнир аллакай шаби 3 ба 31 июл баргузор мегардад. маълумоти пурратар оиди ин турнирро пагоҳ пешкашатон мекунем. ҳозир боша суханҳои Магомед Анкалаев пеш аз муҳориба. дар қафас ман ҳама кори метонистагии худро мекунам. ман нишон медиҳам ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. ман медонам ки рақиби ман барои ташкилот хеле муҳим аст ва ҳамчунин ӯ дар ин намуди варзиш шахси машҳур аст. барои ҳамин ман бояд ки ҳамаи корҳои метонистагии худро нишон диҳам. Смит ҷанговари хуб аст. ӯ таҷрибаи хеле калон дорад. ман албатта ки ӯро ҷиддӣ қабул мекунам, аммо ман боварӣ дорам ки ин санҷишро мегузарам ва роҳи худро ба сӯи камарбанд идома медиҳам, гуфтааст Анкалаев. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Магомед Анкалаев ва Энтони Смит муҳорибаи довталабӣ мешавад ва ғолиби ин муҳориба бо чемпиони вазни ним вазнин Иржи Прохаска бояд ки ҷангад. барои ҳамин ҷанговарро омодаанд ки беҳтарин баромади худро нишон диҳанд ва аллакай саҳарии якшанбе мову шумо мефаҳмем ки кадоме аз онҳо ин корро карда тавонист. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра гуфт ки дастгирии Ҳабиб Нурмагомедов ба Ислам Махачев кӯмак кард ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ доданд. Махачев дастовардҳои хуб дорад. ӯ ғалабаҳои пайдарҳами хуб дорад. агар хато накунам 10 ғалабаи пайдарҳам дорад, дуруст? аз дигар тараф Ҳабиб Нурмагомедов ки нақши калонро мебозад. агар Ҳабиб аз пушти шумо боша, пас ин чиз ба шумо маъқул ҳаст ё не? ӯ нақши калонро мебозад. ин чиз ба шумо маъқул ҳаст ё не? аммо дастгирии Ҳабиб ба Махачев кӯмак кард то ин ки ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд. агар гапа росташро гӯем, пас Ислам бояд ки боз як муҳорибаи дигар мегузаронд пеш аз оне ки барои унвон меҷангид, гуфтааст Оливейра. дӯстон, шумо бо суханҳои Оливейра розӣ ҳастед?
оё дар ҳақиқат бо шарофати ҳабиб ба ислам муҳорибаи унвонӣ доданд ё ин ки дар вазни сабук ба ғайр аз ислам дигар довталаби сахт нест? ҳатман фикр ақидотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.